салом ва дуруди бепоён ҳамзабонон, ҳамбандони азиз. чуноне мо медонем дар ислом бузургтарин гуноҳ ин чист? Албатта дуздӣ не, ғорат не, зино не, дурӯғгӯӣ, ғайбат нею ин ширк аст, яъне шарик овардан дӯст дар баробари худо, ё ки бисёр худои кӯтоҳи сухан. ва чаро ин гуноҳи калонтарин шуд? Барои он ки вақте ки дини нав пайдо шуд ба монанди як ҳизб тарафдорош кам буданд ва инҳо ба хулосӣ омаданд ки онҳо аз дини худ барнагарданд ба дини гузаштаи худ. онҳо ин қонуни сахттарина, ин гуфти рӯсова жестоки закона карданд то ин ки истифода барану бутпарасту дигар бисёр худоёнро ғорат кунанду ғаноим ба даст орану дина паҳн кунанд. ва мақсади гуфтани ман дар бораи ширк набуду асоси сухани ман дар бораи якахудоии гузаштаи мо. Ман дар даст китоб дорам ки зиёда аз 500 саҳифа асту ин китобро дар аз Ҳиндустон ба Фаронса, аз Фаронса ба Германия, аз Германия ба англису аз англис ба рус тарҷума шудааст. ва албатта дар дигар рӯз ман як саҳифа дар бораи ягона худоӣ будани гузаштаи мо ман бояд бикушоям, бихонам.